Ҳамин дар куҷо касофати ҳамура дидӣ? Дар куҷо бераагиша дидӣ? Дар куҷо беномусиша дидӣ, очаҷон? Дар куҷо? Не, дар куҷо дидӣ? Ҳамун бечора хай худованд камбағал кадай, ҳамин қариз қиризӣ дошта. Ба чикор кадай? Мо Дар ҳам куҷо? камбағал будем, мо ҳам камбағал будем, мо ҳам нодор будем. Аки имрӯз дар тай поп мошин, аки як хонаи камтарак, аки тоза ва озода кишид, баъд дига бояд фукомона сих бигирем. И касофат ки намебуд, сатили холӣ намегашт. Ма тия мегӯм, ки қати Ҷамшеду Меҳрубону Хуршед ҷурагӣ кун, даф ку ина, фаҳмидӣ? Инами сатили холиш, и касофата басай, даҳани гизуш басай. Ту афти либосҳои вая бин. Э бача, ҳушта ба сар гир, ки ай ҳамун кор бекор мешӣ, фаҳмидӣ? Як бор дига огаҳ мегӯм, ки даф мекунӣ та аз ҷои кор. Як бор дига номи ҳами касофати касрата мебинӣ, даф мешӣ ай корхона, фаҳмидӣ? Куҷо дида одами соғ меомӯхӣ? Ман дига одам надорам. Ин ҳамин бишаванд, ҳамун нашавад, ман дига одам надорам. Э, гапҳое мезане, ки қатишу ягон маслиҳат карда намешавад. Ба мегӯянд, ки ин хелу хел. Ҳама и гулакҳоям қоқ шудан рафтан. Э, хунук зад, чӣ кор кард и гулоя ҳамая? Эми телефонҳоям одама бекор мекунад, як дам намемона, я корта кунӣ. Алло. Салом алейкум, апаҷон. Ваалайкум ассалом. Шумо модари Далер? О, бале, модари Далер. Апаҷон, хай, хавотир нашед. Ҳамин бачатона камтарак маззаш гирехтагиай, беморхона дай. Кадом беморхонада? Чӣ хеле маззаш гирехтагия? Не, не, ба хайре, модарҷон, шумо ягон хавотир нашавед, фақат шумо ба ҳамин беморхонаи Истиқлола биёен. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.